метаспад дурунаш а болои сар мобод тобистон зимистонаш омезона о рӯз борони боридагӣ ва ҳамин борон рех абдурун ки шав буд натонистем ягон ҷо рафтан. ин зан баъд аз ҷудо шудан аз шавҳараш бо 2 кӯдаки хурдсол дар ин вагон зиндагӣ мекунад, вале дар ин ҷо ҳам таҳдидаш мекунанд ки ронда хоҳад шуд. бисёр қина чӣ ки мисол мебиём мегӯянд хезе шумо светон ғайриқонунӣ инҷо истифода набаред бо мана қонун сахт шудагия ки чӣ кунем мега нагире свет мега мо наметавонем соҳиб шаёбе мега қонунӣ кунад соҳибаш мега ки худотон бине мега истифода бине мега намедонам аку чӣ кор кунам намебояд хеле шуд ки хеле вазъият мувазбина беҳад вазбин шудагӣ пулисвета сари вақт месупорам. меҳварой то 2 моҳ пеш дар як моҳифурӯшӣ зарфшӯӣ мекард. бемории сутунмӯҳрааш авҷ гирифт ва дигар натавонист кор кунад. бо каме беҳтар шудани вазъи саломатиаш ҳоло дар ҷустуҷӯи кор аст, то фарзандонаш Оминахони 7сола ва биби Осияи 5соларо ба воя расонад. пас аз таваллуд шудани биби Осия, шавҳараш ӯро раҳо кард. писарча ба дунё омад, 2 моҳа шуд, писарам гузашта. баъди вай чанд соли дига гаштам, баъд ин духтаракам ба дунё омад. баъди соз ба зиндагӣ мон 2 сол зиндагӣ ка қати монсоза ана ик шуд и гудакам гуфт ки ту қати ягон кас ягон ҷо рафтагӣ и гудак ай ман неста и тӯҳмат кардаги ман и гудака ай ман неста и гудаки ман неста гуфта ҳамин қади ҷангу ҷанҷол сар шуд буромад рафт ман и гудак ма 7 сола кардам инаша 5 сола кардам як бор адарм наомад ки пурса ки ту чӣ ҳол дорӣ дар куҷо ҳастӣ. акнун бори зиндагиро меҳварои Раҳимоваи 36 сола ба танҳоӣ мекашад. вай наметавонад ҳамроҳ бо кӯдаконаш дар манзили волидайн ба сар барад, зеро мегӯяд шароити зиндагии онҳо ҳам хуб нест. як додара дорам ки ҳам додара камкамутун ёрдам мекунам ки оз неста вай дар Федератсияи Россия акуям зан дора зиндагӣ дора баъд гудаком ки ҳеч ки неста шароит надорам ягон касба ё ки монам буром бо кор кунам ягон кори субук ёбам ки кунам мувофиқиам мехотам ки ягон кори субук ёбам беҳад зиндагим қин акаҷоноб вазбина ман ҳамин хоҳиш дорам ки ҳамин мардуми хайрхоҳ ки ёрдам кунанд ягон сотиқ замин гирам ки як кулбак дар ино созам. меҳварой мегӯяд борҳо ба ҷамоати чорбоғи ноҳияи Варзоб муроҷиат кардааст ки ба ӯ кӯмак кунанд, вале бо сабаби расман дар қайди ҷамоат набудан ӯро ба гурӯҳи камбизаътон дохил накарда ҳеҷ кӯмаке нарасондаанд. раиси маҳаллаи Чорбоғ дар суҳбати телефонӣ гуфт аз шароити сангини ин зан огоҳ аст, вале таъкид кард ки аз маҳалла дур аст ва аз шарҳи бештари мавзӯъ худдорӣ намуд. акнун маҷбур аст фарзандонашро дар ин ҷо дар ин вагон калон кунад. зимистонаш мисол боду борон да намешад зиндагӣ кардан мана тобистонаш меша гудаком намешинанд дар дуруни хона мебуранд беруну да афтоб задагианшона як гудаки майдаким касала бисёр табобат мекунем ша ҳамин ҳисоб мо 2 сум ҷамъ мекунем ки 2 сотиқ замин гирем ҳамин ҳисоби гудак мо фақат личени мекунам личени да ҳамин гудак меравад. меҳварой пушаймон аст ки таҳсил накард ва соҳиби касбу коре нашуд. падараш бо сабаби бад будани вазъи молии хонавода таҳсили меҳваройро ҳанӯз дар мактаби миёна қатъ кард. меҳварой орзу дорад ки рӯзи соҳиби сарпаноҳе хоҳад шуд ва бо заҳмати ҳалол фарзандонашро бузург хоҳад кард.